рӯзҳои истироҳат бо ташаббуси кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва кормандони шӯъбаҳои ҳифзи муҳити зисти шаҳру ноҳияҳои Турсунзода, Шаҳринав, Ҳисор, Ваҳдат, Рӯдакӣ ва Варзоб дар мавзеи истироҳатӣ ва фароғатии деҳаи ҷангалаки ноҳияи Варзоб Хашари дастаҷамона гузаронида шуд. Дар ин мавзеъ ки то ин дам ба харобазор табдил ёфта буд, аз ҷониби масъулин зиёда аз 3500 ниҳолҳои ҳамешасабзи арча шинонда шуд. ҳамчунин кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақша дорад барои обёрӣ намудани ин дарахтон дар як гӯшаи насосҳои обкашӣ насб намояд. таи ҳафтаи севим аст ки кормандони шӯъба ҷиҳати сарсабз гардондани талу теппаҳои самти ғарбии кӯли душанбе омада дар дастаҷамона маъракаи корҳои ниҳолшинониро анҷом дода истодаанд. мақсад аз шинондани ниҳолҳо дар талу теппаҳо ин пеш аз ҳама мусоидат кардан дар пешгирии сарзании сел, пешгирии эрозияи заминҳо, инчунин ташкили манзара ки боз ҳам як гӯшаи кӯчаки ҷумҳурии азизамонро боз зебо мегардонад. бо мақсади ободу зебо намудани объектҳои истироҳативу фароғатӣ ва дигар иншоотҳои иҷтимоӣ, инчунин фароҳам овардани шароити мусоид барои сокинону меҳмонон бо иқдоми кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иншоотҳои гуногун дар ҷараёни азнавсозӣ қарор дорад. баҳри иҷрои дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваъда пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон, баҳри сарсабзу хуррам гардондани доманакӯҳҳои кӯли Душанбе, имрӯз корҳо дар доманакӯҳии тарафи рости кӯли Душанбе ниҳол шинонда шуда истодааст ки кумитаи ҳифзи муҳити назди кумитаи ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки ба миқдори 5000 бех навниҳолҳо ба нақша гирифта шудааст ки дар ҳамин доманакӯҳҳое ки холӣ буданд сабзазор карда. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди кумитаи ҷумҳурии Тоҷикистон васиятсохторин ҳамеша дар кӯшиш ба харҷ медиҳанд барои баҳру сарсабзу хуррам гардондани кишвари азизи худмон саҳми худро гузаронанд. кормандони соҳа ташаббуси сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ намуда корҳои ободонӣ, кабудизоркунии ин гӯшаи истироҳативу фароғатиро мавриди амал қарор мегиранд. дар ин ҳашари умумие ки зиёда аз 3500 ниҳолҳои ҳамешасабзи арча шинонда шуд ки тибқи тавсеяи мутахассисон ба иқлими мавзеъ мутобиқ мебошад ва сабзиши он дар назорати шӯъбаҳои ҳифзи муҳити зисти шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ қарор дорад.